салом дӯстон, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. дӯстони мо аз телеграм канали либосҳои мардона беҳтарин молҳоро аз Туркия ва Русия бо сифати аъло ва нархи дастрас пешниҳод мекунанд ки доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доранд. либосҳо ва пояфзолҳои ба таби дилатонро аз ин телеграм канал ёфта метавонед. барои тамошо кардани либос силка дар комментария ҳаст ва барои фармоиш додан дар ватсапи рӯи экран дода нависед. Нурулло Алиев ба тагон бармегардад. ба наздикии муҳорибаи нав низ дар UFC баргузор мешавад. ҷанговари тоҷик таҳти роҳбарии табиби UFC аз муоинаи куллӣ гузашт. ёдовар мешавем ки Нурулло ҷарроҳии пойро анҷом дод. ӯ курси тӯлонии барқарорсозиро тай кард ва ҳоло дар амрико пои ӯро барои ташхиси ниҳоӣ санҷидаанд. оё ҷанговари тоҷик метавонад баргардад? дар натиҷа духтур ба Нурулло иҷозат дод ва мо метавонем ба зудии муҳорибаи нави Нурулло Алиевро дар UFC интизор шавем. ёдовар мешавем Нурулло Алиев дар душанбе соли 1999 таваллуд шудааст. вай моҳи марти соли 2018 дар MMA бо муваффақият дар доираи лигаи Samara MMA Federation баромад карда бо қарори якдилонаи доварон Сергей Маликовро мағлуб кард. дар айни замон 9 муҳориба гузаронида дар ҳамааш пирӯз шудааст. дар моҳи сентябри соли 2022 ӯ имконият пайдо кард ки дар Dana White Contender Series баромад кунад. он ҷо вай бо нокаути техникӣ бар Ҷош Уик пирӯз шуд ва бо UFC шартнома баст. Алиев аввалин ҷанговар дар таърихи UFC аз Тоҷикистон шуд. дар нахустин муҳориба дар доираи лигаи амрикоӣ Алиев бо қарори аксарияти доварон Рафаэл Алвесро мағлуб кард. муҳорибаи дуюми Нурулло дар UFC бо ҳарифи шикастдодаи лоиқ Раҷабов Матеуш Ребески бояд рух медод, аммо варзишгари тоҷик ҷароҳат бардошта ҷарроҳии пойро аз сар гузаронид ва муҳориба бошад бекор карда шуд. бояд гуфт ки ӯро ҳабиби тоҷик меноманд. инчунин лақаби расмиаш уқоби тоҷик аст. имрӯз турнири SX 78 дар шаҳри Москав дар Торали Лив Арена баргузор мешавад. дар ин турнир 5 варзишгари тоҷик баромад хоҳанд кард. Давлатманд Чӯпонов 10-5 зидди Алишер Асамов 12-5. Оятулло Муминов 12-4 зидди Абдулкарим Бадахшӣ 7-2. Ҳафиз Сакибеков 9-1 зидди Ҷиҳад Юнусов 9-7. Беҳрӯз Зуҳуров 15-6 зидди Глеб Хабубилин 9-2 ва Анис Ёқубов 8-1 зидди Сайгид Абдуллоев 10-2 муҳориба хоҳанд кард. ҳамаи варзишгарон маросими вазнкашӣ ва рӯбарӯро дирӯз гузарониданд. прямои эфири ин муҳорибаро чун ҳарвақта низ метавонед ним соат пеш аз оғоз дар телеграм каналамон тамошо намоед ки силкааш дар комментария ҳаст. дар омада обуна шавед ва мо бо шумо дар ҳамин ҷо хайри хуш мекунем. хайр азизон.